мардуми шарафманди Исфара 29-уми солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳии кишварамонро дар фазои орому осудаи ватан ва бо рӯҳияи баланди ватандӯстиву ифтихор аз давлатдории мустақили миллӣ таҷлил намуданд. дар кохи фарҳанги шаҳри Исфара ба ин муносибат ҷамъоварӣ бошукӯҳие доир гардид. дар вазъи тантанавӣ ба толор парчами Тоҷикистон дароварда шуда суруди миллӣ садо дод. раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода иштирокдорони тантана, сарбозону афсарон ва кулли мардуми шарифи Исфараро ба муносибати солгарди таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон самимона табрик карда, аз нақши пурарзиши ҳомиёни ватан дар ҳифзи сулҳу субот ва марзу буми кишвар ёдовар гашт. таъкид карда шуд ки қувваҳои мусаллаҳии кишвар дар давраи бисёр ҳассоси таърихӣ ташкил гардида, аз рӯзҳои нахустин баҳри иҷрои рисолати худ шурӯъ намудааст. бо гузашти 29 сол аз таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳ, қаноатмандона метавон гуфт ки маҳз ба шарофати сиёсати ояндасоз ва талошҳои пайвастаи президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳии кишвар, генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, қувваҳои мусаллаҳ марҳила ба марҳила рушду такоммул ёфта, ба нерӯи бузурги мудофиавӣ ва сипари боэътимоди давлату миллат табдил ёфтааст. қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар барқарор кардани сохти конститутсионӣ ва ҳокимияти қонунӣ, мубориза бар зидди дастаҳои мусаллаҳи ҷинояткор, ошӯбҳои хиёнаткорона, кӯшишҳои табаддулоти ҳарбии хоинони миллат ва ҳифзи сарҳади давлатии хизматҳои фидокоронаро анҷом доданд. қудрату тавоноӣ ва қобилияти баланди омодагии ҷангии қувваҳои мусаллаҳи мо дар ҳимоя, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҳар гуна хатару таҳдидҳо, дар машқҳои муштараки фармондеҳиву ситодии кишварҳои аъзои иттиҳоди давлатҳои мустақил, созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва созмони ҳамкории Шанхай дар амал борҳо собит гардидааст. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара дар пайгирӣ аз сиёсат ва иқдомоти роҳбарияти ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳалли масъалаҳои вобаста ба таъминоти сохторҳои низомӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо захираҳои моддиву техникӣ, инчунин фароҳам овардани заминаҳои зарурии ҳуқуқӣ барои сохтору мақомоти зикршуда мунтазам чораҷӯӣ менамояд ба ҷиҳати ҳарчи беҳтар гардонидани шароити хизмат ҳамаи имкониятҳоро сафарбар месозад. имрӯз мо метавонем бо ифтихор изҳор намоем ки мардуми Тоҷикистон дар симои қувваҳои мусаллаҳ ҳомияну муҳофизони боэътимоди худро мебинанд ва дилпурона бо роҳи бунёдкориву созандагӣ пеш мераванд. маҳз бо шарофати садоқату ҷасорати касбӣ, фидокориву ҷоннисорӣ ва хизматҳои шабонарӯзии ҳайати шахсии қувваҳои мусаллаҳ ва хизматчиёни дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқи мамлакат, имрӯз дар ҷомеаи мо сулҳу субот пойдор аст ва мардум зиндагии осоишта доранд. сипас зери оҳанги мутантан раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ба беҳтарин афсарону сарбозон, собиқадорони ҷанги Афғонистон, иштирокчиёни барқароркунии сохти конститутсионӣ ва фаъолон сипосномаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва медалҳои ҷашниро супорид. барномаи консертии аҳли фарҳанг ҳамоишро шукӯҳи тоза бахшид.